инсонҳо хулқу атвори гуногун доранд. мо дар бораи Криштиану Роналдо ҳарф мезанем. Криштиану Роналдо ҳамеша аз бохти дастааш маъюс мешавад ва мегирияд. охирин маротиба ӯ баъди бохти дастаи мунтахаби Португалия аз Марокаш бо натиҷаи 1-0 дар бозиҳои чорякниҳоии ҷоми ҷаҳони Қатар ба гирия даромад. пештар ҳам ӯро ман дар чунин ҳол дида будам, ки маъюс мешуду мегирист. чӣ гуна буд, бо ҳам мебинем. Роналдо метавонист дар 20-солагиаш номи худро дар таърихи футбол бо хати заррин нависад. соли 2004 дастаи мунтахаби Португалия то ба финали ҷоми Аврупо, ки дар Португалия баргузор гардид, роҳ ёфт ва аз дастаи мунтахаби Юнон бо натиҷаи 1-0 шикаст хӯрд. бозии муҷаллои Роналду ӯро баъдан машҳури ҷаҳон кард ва то имрӯз ба қатори ду бозигари мумтози сайёра дохил шуд. бозии ниҳоии Лигаи Чемпионҳо дар соли 2008. ин дафъа ашки чашмони Криштиану Роналдо аз шодӣ мерехтанд. ӯ метавонист бо пеналтии хатозадааш ҳамаро ғамгин намояд, аммо тақдираш баландӣ кард. дар вухӯрие ки байни дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Челси дар шаҳри Москав сурат гирифту ғолибро зарбаҳои пеналтии баъди бозӣ муайян карданд, ӯ ҳамон ҷо зарбаро хато зад. Ҷон Терри ӯро аз ин ҳолати ногувор берун кашида, дар навбати худ ба иштибоҳ роҳ дод. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать. соли 2013 бори аввал Криштиану Роналдо бо аксари овозҳо соҳиби тӯби тилло гардид. ҳангоми супурдани ин тӯб бори дигар ашкони Роналдуро аз нав дидем. 4 сол пай дар пай Месси ва Барселона дар олами футболу тӯби тиллоӣ ҳукмронӣ мекарданд. солҳои 2009, 11 ва 12 ҳам Месси ба ин ҷоиза сазовор шуда буду ба он дигар бозигарони Барселона ҳақ доштанд. Криштиану Роналдуро соҳиби тӯби тилло шудани Месси аз худ мебаровард. боз як вухӯрии Лиги Чемпионҳо, ин навбат дар муқобили Валенсия. Криштиану Роналдо ин навбат клубашро дигар карда буд. баъди 3 давр бозиаш барор гирифт ва пай дар пай голҳоро ба самар мерасонид ва он натиҷа медод. дар ҳамин росто мусобиқаи дӯстдоштааш Лигаи Чемпионҳо шурӯъ гардид. дар оғози бозӣ бо Валенсия бо хатои дағари довар ӯ бо корти сурх майдонро тарк кард. осеб бардоштани Роналдо дар финали ҷоми Аврупо дар соли 2016 барои ӯ аз ҳама дардноктарин буд. баъди 12 соли бозии ниҳоӣ дар Португалия бо дастаи мунтахаби Юнон, боз мунтахаби Португалия ба финал баромад. аммо ин дафъа то ба ин марҳала португалиҳо бо душворӣ роҳ ёфтанд ва дар муқобили мизбони бозиҳо фаронсавиҳо вориди рақобат шуданд. дар дақиқаи 25 вохӯрӣ баъди бархӯрд бо Дмитри Пает, пешвои португалиҳо Роналдо аз зонуяш осеб бардошт. мехост бозиро идома диҳад, аммо ин ҳолат барои идома додани бозӣ ба ӯ имконият надод. ба чамани майдон дароз кашиду ӯро бо занбар ба беруни майдон бароварданд. аз ноилоҷӣ чашмони ӯ аз ашк пур шуданд ва ба замин рехтанд.